Салом алайкум, дӯстони азиз. Шумо дар канали Рутеҷа қарор доред. Ин канали Рутеҷа мебошад. Мавзӯи рӯзаи мо дар бораи чӣ хел удалит кардани аккаунти Instagram. Ҳамаи шумо медонам ки дар Instagram аккаунт доред ва мехоҳед ки аккаунтотона удалит кунед, аккаунти лиштинтона удалит кунед. Мо имрӯз дар бораи ҳавай гап мезанем. Хай гапа кӯтоҳ мекунем, сарш мекунем удалит кардани аккаунти Instagram. Дар аввал ба программаш медурӯем. Ба сайтша мешава. Через Chrome будурӯем мешава. Google Chrome. Баъде дар программаш дуромадем. Камтар интизор мешем. Ама интернетум систай чихелаки диде инамихелай. Баъде дуромадем. Инамиҷада се хатаки инамиҷара меҷиқем инамира. Баъде ки аминҷа дуромадем бародаро, настройка медуроем. Баъди ай настройка справка медуроем. Инамиҷа медуроем справка. Баъди справка дуромадем. Баъди ай справка дуромадан инамиҷа медуроем дӯстон. баъде ки иҷода зер кардем, шуморо рост мега ки чӣ барои ба ягон опера вибрат куне ё опера ё ки Google Chrome ҳамин чизоро вибрат куне ки через ҳавай удалит карда мешавад. баъде мо вибрат кардем, рост меравад дарани ҳамин. Шумо бояд ҳама аккаунте ки удалит мекунед дар ҳамин Google Chrome ам дабавид кардагӣ бошед. Мақсад ба сайтшам регистратсия кардагӣ дабавид кардагӣ бошед. баъде ки чӣ кардем, рост даранаш медурояд дӯстон. камтар интизор мешем. ай сабаби интернет сис будан. ина чӣ хеле ки диде дуромадак. баъди дуромадак шумо мехоҳед ки аккаунтона удалит кунед. баъди вай дар инамиҷа зер мекунем якумш дар перерив использовательный Instagram немида медуроем. баъде дар перерив использовательный Instagram дуромадем. камтарак интизор мешем. инҷода гуфтагия удалёни аккаунт хай карочи туда-суда. вай дар инами дуюмуш гуфтагия ки намишта медуроем дӯстон. как удалить свой аккаунт Instagram. Дамиш медуроем. баъде дар ин дуромадем. хай инҷода мехонем. гуфтагия ки если удалите свой аккаунт то ваш профил все фото видео комментария короче ҳама чизот удалит меша. баъде ки чӣ кунӣ полни ҳамаш удалит меша. ҳо мегем мо да фарқ надора удалитш мекунем. баъде ки мехоҳед чӣ кардан дар анами удалёни аккаунт медуроем. дар удалёни аккаунт дуромадем дӯстон. бо як бори дига бо опера бо бояд интихоб кунем. баъде инҷа бо хрома интихоб мекунем. як маротибаи дигар чӣ хеле ки диде чизи моро буровард аккаунти моро. мо аккаунтмона ба кадом ният удалит карданем. дар инҷа мегӯяд ки ба кадом ният удалит кардан мехоҳӣ. мо ниятша интихоб мекунем. на хочу удалите то кадагия ё ки хай кадомеша шумо вибрат кунед. ма дар инҷа оли мехонам. дар инҷа создати второй аккаунтама интихоб мекунам. ман мехоҳам ки дим аккаунтма бисозам. баъде хай иша вибрат кардем. дар инҷа паролотона мезанем. ҳар ка пароли хуша мезана. ман паролма мезанам дӯстон. шуморам паролотона бизанем. баъде ки парола задем дӯстон, намехе парола задем, ҳамаша задем шидем. баъд удалити аккаунт ина номи чизтонам юзертонам мерорам мехе мега удалит кунед. на як борга согласнарам меҷиқем. окей тамом дӯстон интизор мешем. если вы придумали свой введите систему дату удалёни аккаунт и сохраните его. удалит чи аккаунт рӯзи 1 сентябри 2021 полностью удалит мешава. дигар нест меша. дар полни дани пани ҳама чиш удалит меша.
то ҳамон вақта шумо интизор мешед. дар инҷа гуфтагие ки тамом удалед. Инемиқадр дӯстон, видеоро тамошо кунед, дар канал подписатсия кунед. насиб дар ин канал оиди программаҳо, пулкоркуниҳо ва оиди ҳамин чизҳо маълумот мерояд.